11 феврали соли 2026 мулоқоти роҳбарияти вазорати мудофиаи ҷумҳури Тоҷикистон бо донишҷӯёни соли 4-уми донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон зери унвони тарбияи ҳарбии ватандӯстии ҷавонон бақои худшиносии ҷомеа доир гардид. Мулоқотро муовини аввал муовини ректор оид ба таълим Мирсаидов Сайдакмал оғоз бахшида сараввал перомони ташаккул ва такомули ҳисси ватандӯстӣ, ҳуввияти миллӣ, ифтихори миллӣ ва содиқ будан ба ватан ва арзишҳои миллӣ сухан намуда афзуд ки дар шароити имрӯзаи кишвари соҳибистиқлоламон тарбияи ҷавонон дар роҳияи ватандӯстиву худшиносӣ ва созандагиву бунёдкорӣ вазифаи муқаддаси ҳар яки мо ба ҳисоб меравад. Мирсаидов Сайдакмал иброз дошт ки омодагии ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба сатҳу сифати тарбияи ҳарбии ватандӯстии ҷавонон ҳамбастагӣ дорад. Тарбияи ҳарбии ватандӯстии ҷавонон аз муҳимтарин ҷанбаи тарбияи ҷавонон ба ҳисоб рафта, мақсад аз он дар дили насли ҷавонони имрӯза эҳсоси ватандӯстӣ, хешаншиносӣ, садоқат ба ватан, муҳаббат ба сарзамини аҷдодии худ, ҷасорат, шуҷоату далерӣ ва дарки шарафу нангу номусро бедор намудан аст. Дар идома генерал-майор Азиззода Ҳафиз Ҷаббор, сардори раёсати кадрҳо ва таълимоти ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи авлавиятҳои артиши миллӣ ки аз рукунҳои муҳимтарини давлатдории миллӣ ва сипари боэътимоди ватанамон мебошад суҳбат намуда қай намуд ки ҳифзи ватан, ҳимояи марзу бум ва пуштибонӣ аз манфиатҳои миллӣ қарзи конститутсионии ҳар як шаҳрванди ҷумҳури Тоҷикистон мебошад. маҳз тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ шароитеро фароҳам меорад ки ҳар як ҷавон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро барояш мактаби мардонагӣ ва ифтихор шуморад. Генерал-майор Азиззода Ҳафиз дарҷ намуд ки ватандӯстӣ пеш аз ҳама дар дӯст доштану содиқ будан ба ватан ва миллати худ, дарки манфиатҳои кишвари худ, арҷ гузоштан ба муқаддасот ва арзишҳои миллӣ, ифтихор доштан аз дастовардҳо ва муваффақиятҳо ва ҳамеша омода будан ба ҳифзу марзу буми ватан ифода меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид намуданд ки танҳо шахси воқеан ватандӯст метавонад дилсӯзона ва бо тамоми ҳастӣ ҳифзи амният ва ободии ватани худро таъмин созад. Сипас мудири шуъбаи кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Синои пойтахт Парвиз Шералиев дар баромади худ иброз намуд ки масъалаҳои ватандӯстӣ имрӯз як рукни асосии мафкураи миллӣ мебошад, зеро дар замони пешгӯинашавандаи вазъи ҷаҳони муосир насли наврасро бо далелу бурҳони оддию фаҳмо ва ҳаётӣ аз боби ватану ватанпарастӣ, қадру қимати ватан, аҳамияту муҳимияти он дар ҳаёти ҳар як шахс ва муқаддасоти он тарбия намудан мебояд, то ки онҳо ҳамчун ватанпарастони асил ба воя расанд. Парвиз Шералиев қай намуд ки насли ҷавони имрӯза ки дар чунин як айёми созандагиву бунёдкорӣ, оромиву амният ва айёми гулгулшукуфии ватан ба дунё омада камол ёфта истоданд, бояд ба қадри ин ҳадияи гаронбаҳои сарнавишт, мамлакати тинҷу осуда, сарвари кишвари худ ки пайваста дар пайи ғамхории насли ҷавон аст бирасанд, ба ватани азиз вафодор бошанд ва пайваста дар пайи ободию осудагии кишвар камари ҳиммат банданд, зеро таърих борҳо собит намудааст ки кишваре ки ба таълиму тарбияи ҳарбию ватандӯстии ҷавонон эътибори хоса зоҳир менамояд, пояҳои он давлат қавию устувор гашта умри ҷовидона мебинанд. дар фароварди мулоқот байни намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳури Тоҷикистон ва ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ дар мавриди шароити сафарбарӣ ва хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мубоҳисаву музокираҳои озоду ошкоро сурат гирифт.